ҷиҳати саривақт таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ бо оби полезӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар ин раванд тоза кардани заҳбуру заҳкаш, таъмир намудани пойгоҳҳои обтаъминкунӣ ва дигар амалҳои марбут ба он анҷом дода шуда, бо ин восита дар беҳ гаштани вазъи мелиоративии заминҳо заминагузорӣ менамоянд. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати анҷоми корҳои мавсимӣ дар шаҳру ноҳияҳо техникаҳои зарурии соҳа дастрас карда шудааст, ки кори кормандони ин бахшро хеле осон намудааст. бо истифода аз ин, масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вахш тавассути техникаҳои наву пуриқтидор заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди ноҳияро ба пуррагӣ тоза карда, дастгоҳу таҷҳизоти обтаъминкуниро низ аз таъмир баровардаанд. ҳар сола дар нақшаи чорабини тирамои зимистонамо шабакаҳои обӣ инчунин заҳбуру заҳкашҳо ба нақша гирифтаем, тоза менамоем. 35 километр нақша дорем, заҳбуру заҳкашҳо инчунин заҳбуру шабакаҳои обӣ. то ҳозир заҳбуру заҳкашҳо нақша иҷро гардидааст. ҳаракат менамоем ки ва мавсими обдии 2023 хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия инчунин ноҳияи Балхиро бо оби полезӣ таъмин намоем. манбаи асосии пешбурди рӯзгори сокинони ноҳияи Вахш, ки аз соҳаи кишоварзӣ вобастагии зиёд дорад, ҷиҳати гирифтани ҳосили дилхоҳ аз заминҳои кишт, ҳолати мелиоративии онро беҳтару хубтар мегардонанд. ба ин хотир дар ҳудуди ноҳия 203 гектар замини бекорхобида ба нақша гирифта шуда, аз ин 209.6 гектар замин ҳолати мелиоративиашон беҳ гардонида шуд, ки ин 103% нақшаро ташкил медиҳад. طبق اطلاع در حدود ناحیه وخش 469 کیلومتر شبکه‌های آبدهی و 518 کیلومتر زهبور و زهکش موجود بوده مرحله به مرحله تازه کرده میشوند. از روی نقشه مسئولین 35 کیلومتر آن را تازه کرده علاوه نیت دارند باز چنین موضع‌های باقی مانده را از لای و علف‌های بیگانه تازه نمایند. سمندر شویف، اسکندر سعید، ناحیه وخش، اخبار.